вакилони дифои Зайд Саидов, вазири пешини саноати Тоҷикистон, аз додгоҳ хостанд парвандаи ҷиноӣ алайҳи ин соҳибкорро қатъ карда ӯро бегуноҳ эълон кунанд. вакилони дифоъ мегӯянд, ки зимни суханронии охиринашон дар додгоҳ далелҳои собити бегуноҳии Зайд Саидовро ироа кардаанд. мо ҳолатҳои бегуноҳии Зайд Саидовро дар ин қазияе ки нисбати ӯ аз тарафи мақомоти тафтишоти пешакӣ пешкаш шудааст нишон додем ва аз ҷониби суд низ ин далелҳои мо мавриди қабул шуда буданд ва дар хонаи машваратӣ мо эътимон дорем ки ба онҳо баҳо дода мешавад. додситони парванда, ки вазири собиқро ба ришвахорӣ, суистифода аз мақом, таҷовуз ба номус ва дигар ҷиноятҳои сангин муттаҳам мекунанд, аз додгоҳ хостанд, ки Зайд Саидовро ба 28 соли зиндон маҳкум кунанд. соҳибкорӣ шинохта баъди он дастгир шуд, ки гуфт азм дорад барои ислоҳи вазъ дар кишвар ҳизбе бо номи Тоҷикистони нав таъсис диҳад. дар Тоҷикистон қимати бензин тақрибан 20% поин омадааст. Масалан, 1 литр бензини навъи 98, ки пештар тақрибан 7.5 сомонӣ буд, ҳоло андаке бештар аз 6 сомониро ташкил медиҳад. дар нуқтаҳои бензинфурӯшии ширкати Газпромнефт Тоҷикистон қимати бензини навъи 95 то 6 сомонӣ муайян шудааст. хадамоти зидди монополии Тоҷикистон гуфтааст, мумкин аст нархи бензин дар кишвар дар оянда то 20% поин равад. сабаби арзон шудани нархи сӯзишвории нафтӣ ба воридоти бензини бидуни боҷи содироти аз Русия иртибот мегирад, ки созишномаи он баъди баҳсу баррасиҳои зиёд миёни ду кишвар ниҳоят ба тасвиб расид. мутахассисони тоҷик мегӯянд, безурётӣ дар миёни сокинони кишвар дар муқоиса бо солҳои 90 афзоиш ёфтааст ва тақрибан то 30% ҷуфтҳои кишвар аз ин беморӣ азият мекашанд. бемориҳои сироятии ҷинсӣ, кор дар шароити сарду сахти Русия ва вазъи бади иҷтимоиву иқтисодӣ сабаби афзоиши ин беморӣ дар миёни оилаҳо шудааст. 20 сол пеш дар Тоҷикистон ай 10 оилаи барпо карда шуда ҳамагӣ 1 нафар ё 2 нафар аз нозоӣ ё ноборварӣ азият мекашиданд. ҳозир аз 10 оилаи барпо шуда аллакай 4 нафар 3 нафар аз нозоӣ азият мекашанд. ба гуфтаи табибон, безурётӣ дарди бедаво нест ва муроҷиати саривақтӣ ба духтур ин масъаларо аз байн мебарад. илоҷи дигар барои ҷуфтҳои бефарзанд бордор кардан аз роҳи сунъӣ аст, ки ҳоло дар маркази насл дар Душанбе ба роҳ монда шудааст. ва дар Душанбе бо ташаббуси созмони М-стайл маъракаи бесобиқаи ҳафтаи муд шурӯъ шуд, ки намунаҳои либоси баҳору тобистони соли 2014-ро ба намоиш гузоштааст. дар 2 рӯзи аввали ин маърака намоишгоҳи муди замонавии мардонаву занона барпо шуд, ки омехта бо шеваи хоси миллӣ таҳия шудааст. аксу навор аз ин намоишгоҳ ва ҳам хабару гузоришҳои дигар дар сайти интернетии радиои озодӣ, шабакаҳои иҷтимоии фейсбук, твиттер, ютуб ва ҳам замимаи телефони ҳамроҳи шумо.